салом алайкум бародаро, ҳама каса хуш омадед ба шабакаи қадамшои Исоев. Бародаро, хела бид ки дар канали қадамшои Исоев видео намешид, барое ки корбор ман бисёр буд. Ба ҳамон хотир иншоалло ки айҷауса кӯшиш мекунем ки хатъяби як видеоай, ду видеоай, ним видеоай, чанд видеое ки тавонам дастрас кунам ба пешниҳоди шумо кунам. Барои ҳамун шабака беҳад монда шидагиай, подписчикошам уже ки хов кадай, активни нест. Хай бародаро, видеоро тамошо кунен, падалитса кунен, подписатса кунен. Иншоалло ки ай иҷа уса кӯшиш мекунам наворҳои беҳтарина афсонаи деви без зонтика нақлтон кунам. Якчанд вақт қисса мехондам, мегуфтем қиссаҳо дурӯғ буд, хел буду хел буд. Ай иҷа уса бо ҳамон қиссаҳои дурӯға рост када пешниҳоди шумо мегардонем. боқӣ паноҳи ҳаматон ба худо, ҳамата худо нигаҳбон боша. Видеоро интизор шен. Иншоалло ки афсонаи деви без зонтика ба наздикӣ пешкаштон мегардонам. Ягон қиссаи интересни боша, ягон чизи интересни боша, ма пешкаши шумо мегардонам. боқӣ паноҳи худо ҳамата нигаҳбон боша.